Сарбоз будан ин дар ватани худ хизмат кардан аст ва ҳама вақт дар ӯ лоиқ будан аст ва барои ӯ нигоҳбин мондан аст. Лек дар ҳаёт на ҳама сарбозон ин корҳоро мекунанд ва дарси хуб намедиҳанд. Ҳастанд сарбозоне ки рафтори хуб ва кирдори хуб доранд. Дар як рӯзи боронӣ духтаре бо номи Эрин Хестер бо мошини худ хона рафта истода буд. аз борони зиёд ӯ хеле оҳиста ва эҳтиёт мерафт. дар роҳ бо мошини вохӯрд, мошини мурдабар ва мошин ба тарафи қабристон мерафт. ӯ хост оҳиста ронаду ба мошин роҳ диҳад ва дид ки як мошини дигар истода аз ӯ шахсе баромад. Сарбозе буд. даст бар сар гирифт, ҳатто бо борони сахт нигоҳ накарда. Эрин бо чашми худ бовар накард, ӯро аксе гирифт. духтар гуфт, сарбоз ҳатто ин оиларо, ки аз ҳаёт гузашта буд, намедонист. ӯ худ ҳамин хел инсон буд. духтар дар саҳифаи фейсбукаш ин суратро равон кард. ӯ дар як лаҳзаи паҳн шуд. мардум ҳама дар ҳайрат монданд. боз чанд маротиб зиёд сарбозро дӯст доштанд. гуфтанд, сарбоз хело марди беҳтарин будааст. ба дигарон дарс омӯхт. сарбозро ёфтанд. номи ӯ Ҷек Усри ва дар нашри худ ӯ гуфт, инро ба ман оилаам омӯхт. ӯ ҳайрон шуд ки кори ӯ ҳамаро дар ҳаяҷон овард. ман хостам бо он оила ҳамдардиамро нишон диҳам. ин ҳолатҳо моро огоҳ медиҳад ки мо чӣ гуна бояд монем ва нигоҳ накарда ба ҳолати шахси дигар. Ребята, если хотите приобрести смартфон, скачайте приложение Muslim Market. Можно в айфоне, можно в андроиде. А также по этому номеру можете заказать. Доставка по всей России.